мишустин дар душанбе. тоҷикистон таблиғи ватанпарастӣ. блинкен дар осиёи миёна. михаил мишустин нахуст вазири русия рӯзи 2 март ба душанбе ташриф овард ва бо эмомалӣ раҳмон мулоқоти пешбинишуда барпо намуд. раис ҷумҳури тоҷикистон дар суҳбат бо мишустин бар аҳамияти идомаи муколамаи мунтазами байнидавлатӣ дар сатҳи олӣ ва баланд таъкид кард. хабар медиҳад хадамоти матбуотии президенти ҷумҳурии тоҷикистон. сипас михаил мишустин аз муассисаи таҳсилоти умумӣ ба номи юрий гагарин дидан карда дар конфронси 9-уми ҳамкории байни минтақавӣ ва форуми соҳибкорони тоҷикистону русия ширкат варзид. рӯзи 3 март дар душанбе музокироти васеъи ҳайатҳои тоҷикистону русия баргузор шуд. гуфта мешавад ки ҷонибҳо доираи васеъи масъалаҳои шарикии стратегӣ ва муносибатҳои иттифоқии тоҷикистону русияро баррасӣ карданд. дафтари матбуоти раҳмон таъкид мекунад ки федератсияи русия шарики асосии тиҷоратии тоҷикистон боқӣ монда дар сохтори гардиши савдои хориҷии кишвар мавқеи пешсафро ишғол мекунад. қобили зикр аст ки ин дидор дарҳол пас аз сафари котиби матбуотии иёлоти муттаҳидаи амрико Энтони Блинкен ба Қазоқистон ва Ӯзбекистон сурат гирифт. нозирон қайд мекунанд ки Кремл шояд бо ин роҳ талош дорад ки нуфузашро дар Осиёи Марказӣ аз даст надиҳад ва аз ин рӯ сафари як мақоми баландпояи Русия ба муттаҳидтарин кишвари минтақа метавонад посухи мантиқӣ ба фаъолияти Амрико ба назар расад. дар осорхонаи миллии Тоҷикистон дар шаҳри Душанбе таҳти унвони тарбияи ватандӯстии шаҳрвандон омили муттаҳидии миллат ҳамоиш баргузор шуд. дар ин бора рӯзи 1 март оҷонсии иттилоотии Ховар хабар дод. иштирокчиёни ҳамоиш доир ба моҳияти қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи тарбияи ватанпарварии шаҳрвандон табодули афкор намуданд. ватанпарварӣ ин принсипи ахлоқию сиёсӣ ва ҳисси иҷтимоӣ буда мазмуни аслиаш меҳру муҳаббат ва садоқат ба ватан ва омода будани инсон ба боло гузоштани манфиатҳои давлатӣ аз манфиатҳои шахсии худ мебошад. зеро ватанпарварӣ муносибати ҳиссӣ нисбат ба ватан буда дар хидмат кардану муҳофизат намудани он ифода меёбад, гуфта мешавад дар изҳорот. ҳамоиш бо ибтикори осорхонаи миллӣ, кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурӣ, иттифоқи ҷавонони Тоҷикистон ва Федератсияи иттифоқҳои касабаи мустақили Тоҷикистон доир карда шуд. харзи худро дар назди ватан давлат. ёдовар мешавем ки 24 декабри соли 2022 раис ҷумҳур Эмомалӣ Раҳмон фармони дар бораи тарбияи ватанпарварии шаҳрвандонро имзо кард ки пас аз он дар тамоми соҳаҳои ҷомеа маъракаи таблиғи қонуни мазкур бо иштироки кумитаи кор бо занон, кумита оид ба корҳои дин, кумитаи ҷавонон, ҳукуматҳои ноҳияҳо, намояндагони шаҳрҳо, омӯзгорон ва рӯҳониён оғоз гардид. аз минбарҳои масоҷид имомхатибон дар хутбаи ҷумъа танҳо дар бораи ватандӯстӣ ҳарф мезаданд. зимни иҷрои вазифаҳои хизматӣ. қобили зикр аст ки ташаббускори қабули қонун дар бораи тарбияи ватанпарварии шаҳрвандон Рустами Эмомалӣ, раиси пойтахт, раиси Маҷлиси миллӣ ва ҳамзамон писари президент Раҳмон мебошад. нозирон қайд мекунанд ки ин иқдом як кӯшиши навбатии режим барои муттаҳид сохтани мардум дар атрофи ҳукумати мавҷуда аст ки ба гумон аст мисли ҳамоишҳои қаблӣ ба натиҷаҳои интизоршуда оварда намерасонад. нагу номус доштан амодакор ҷавононро тарбия кардан амодакор аст. рӯзи 28 феврал дар пойтахти Қазоқистон дар чаҳорчӯби формати 3-5-1 мулоқоти навбатии вазирони корҳои хориҷии кишварҳои Осиёи Марказӣ ва котиби матбуотии Иёлоти Муттаҳидаи Амрико Энтони Блинкен баргузор гардид. мавзӯи расмии ин нишаст баррасии таҳримҳои эъмоли ғарби дастаҷамъӣ алайҳи Русия, риояи онҳо аз ҷониби кишварҳои минтақа ва рафъи таъсири манфии ин таҳримҳо ба иқтисоди кишварҳо буд. We are watching compliance with sanctions very closely and we're having an ongoing discussion with a number of countries including our C5 partners on the economic spillover effect. гуфт Блинкен дар нишасти матбуотӣ дар пайи мулоқот бо мақомоти кишварҳои Осиёи Марказӣ. ایالات متحده آمریکا با کشورهای شریک روسیه حصاراتی بر اثر تحریم‌ها را جبران خواهد کرد.
азбаски тамоми кишварҳои минтақа ба ин ё он ҷиҳат ба равобити тиҷорӣ бо Русия вобастаанд, таҳримҳои зидди Федератсияи Русия ба иқтисоди ин кишварҳо низ таъсир дорад. дар Иёлоти Муттаҳидаи Амрико инро мефаҳманд ва ваъда медиҳанд, ки оқибатҳои онро ҷуброн хоҳанд кард, гуфт дар остона котиби матбуотии Иёлоти Муттаҳидаи Амрико. вай ҳамчунин дар бораи ҷудо кардани 25 миллион доллари маблағгузории нав барои дастгирии рушди иқтисодӣ, аз ҷумла эҷоди роҳҳои нави тиҷорат ва кӯмак ба тиҷорат дар дарёфти бозорҳои нави содиротӣ эълон кард. илова бар 25 миллион долларе, ки маъмурияти Иёлоти Муттаҳидаи Амрико аллакай ба минтақа ҷудо кардааст. Блинкен баъдан бо ҳукумати Қазоқистон ва раисҷумҳур Тоқаев мулоқоти нақшавӣ баргузор намуд. рӯзи дигар ӯ бо як сафари расмӣ ба Тошкент омад. дар натиҷаи мулоқотҳо бо сарони давлатҳои Ӯзбекистон ва Қазоқистон, ӯ аз ислоҳоти гӯё ҷараёндошта дар ин кишварҳо ҷонибдорӣ кардааст ва қаноатмандии Иёлоти Муттаҳидаи Амрикоро аз натиҷаҳои ислоҳот изҳор кард. ӯ ҳамчунин ба кишварҳои минтақа ваъда додааст, ки дар коҳиши вобастагӣ аз Русия кӯмак хоҳад кард. Блинкен гуфт, Иёлоти Муттаҳидаи Амрико кӯшиш дорад дар Осиёи Марказӣ як минтақаи тавоно эҷод кунад, ки дар он кишварҳо бо ҳам бештар иртибот дошта ҳамкорӣ кунанд. минтақаи Осиёи Марказӣ на танҳо ин 5 ҷумҳурӣ, беш аз 200 сол ҳамчун объекти бархӯрди сиёсии Русия ва Ғарб ба ҳисоб меравад. ба сабаби зархариди ҳокимон тамоми миллатҳо ба таҳқир, ранҷу азоб, камбизоатӣ ва ҳатто нобудшавӣ гирифтор шуданд ва то ҳол гирифтор мешаванд. маълум аст, ки Амрико аз вазъияти ба амал омада истифода бурда аз ҳар вақта дида сабуткорона кӯшиш доранд, то фазои холишударо пур карда нуфузи Русияро комилан аз байн баранд ва нуфузи худро ҷорӣ намоянд. дар баробари ин мустаҳкам шудани мавқеи Чин дар минтақа монеъ мешавад. интихоб шудани Қазоқистону Ӯзбекистон ба ин мақсад тасодуфӣ нест, зеро ин ду кишвар дар минтақа бозигарони асосӣ ба ҳисоб мераванд ва нисбат ба дигар кишварҳо аз Русия камтар вобаста мебошанд.